салому дуруд дӯстон, шумо қарор доред дар канали Футбародарон камбеки Реал Мадрид зидди Сити Тол бисёр нафаронро нороҳат мекунад, аммо бештар аз ҳама Юрген Клоп аз ин чиз нороҳат аст, зеро дастаи ӯ дар финал маҳз бо Реал рақобат хоҳад кард. Ливерпул ин мавсим нақша дорад ҳамаи 4 ҷоизаҳоро ба даст орад. Рости пас аз мусовии онҳо бо Тоттенхем имкони ғалаба дар Премер-лигаи Англия камтар шуд. Бештар аз ҳама таваҷҷӯҳ ба финали Лигаи Чемпионҳо аст ва биёед бифаҳмем ки бозингарони ҳарду дастаҳо оиди ин рақобат чӣ андешаҳо доранд. 28 май моро ҷашни ҳақиқии футбол интизор аст. Реал зидди Ливерпул, футболи англисӣ зидди испанӣ. Чунин финалро мо чанд сол пеш дида будем, аниқтараш соли 2018. Ёдатон бошад, дар аввали бозӣ Рамос Салоҳро ба нокаут равон кард ва дастаи Клоп бозингари асосиашро аз даст дод. Шояд маҳз ҳамин сабаби шикасти Ливерпул шуда бошад. Акнун лаҳзаи қассосгирӣ омад. Дар 4 сол дар Реал бисёр чиз иваз шуд. Рамос аз даста рафт, аз ин сабаб Салоҳ метавонад ором бошад. Варан ҳам рафт, вале муҳимтар аз ҳама дастаро Криштиану Роналду тарк кард. Вале Реал Бензема дорад, ки Роналдуро хеле хуб иваз кардааст. Муҳаммад Салоҳ оиди ин бозӣ чунин андеша дорад: мо нисбати Реал қасд дорем. Соли 2018 шикаст хӯрдем ва ин бароямон зарбаи сахт буд. Бояд ҳисобро баробар кунем. Ин мавсим мо барои 4 ҷоиза мубориза мебарем. Ҳама чиз аз мо вобаста нест. Ба ҳар ҳол дар ҳама бозиҳо ғалаба карда умед ба он мебандем, ки Манчестер Сити хол аз даст диҳад. онҳо даста ва сармураббии хуб доранд, бинобар ин то охирон лаҳза тан нахоҳанд дод, вале ҳама чиз имконпазир аст. мо айни ҳол чунон рӯҳияи баланд дорем, ки метавонем дар дилхоҳ мусобиқа ғолиб шавем. ман чандин бор гуфта будам, ки мехоҳам дар финал зидди Реал бозӣ кунам, то қасди худро гирам. дафъаи гузашта мо шикаст хӯрдем ва ман ҷароҳати дарнок бардоштам. умед мебандем, ки ин бор мо метавонем муваффақ шавем. ин финал аст, онҳо ҳам мехоҳанд ғалаба кунанд, мо ҳам мехоҳем ғалаба кунем. дастаи ғолиб мешавад, ки хоҳиши бештари ғалаба карданро дорад. бо боварӣ гуфта метавонам, ки мо хоҳиши зиёдтар дорем. росташро гӯям, ман каме дар ҳаяҷон ҳастам. ҳамдастаҳоям низ ҳамчунин. медонам, ки моро бозии мушкил интизор аст. мадридиҳо дастаҳои пурқувватро шикаст доданд, аз ин хотир мо бояд эҳтиёткорона рафтор кунем. реал дар лигаи чемпионҳо таҷрибаи бештар дорад, аммо мо ҳамин ҳоло беҳтарин дастаи дунё мебошем. дӯстон, шумо бо Салоҳ розиед? оё Ливерпул айни ҳол дар ҳақиқат беҳтарин дастаи дунё аст? ба фикри шумо ки дар финали лигаи чемпионҳо ғалаба мекунад? шумо метавонед ғолиби худро дар 1x интихоб кунед, зеро он ҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баландтаринро пешниҳод мекунанд. вале муҳимтар аз ҳама обуначини навро бо промокоди тачфут дар аввалин пардохт то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. Клоп ҳам хоҳиши зиёди шикаст додани Реалро дорад. дар тақдири Ливерпул Реал Мадрид будааст. онҳо хело аҷиб ба финал роҳ ёфтанд. бахти Манчестер омад накард. мадридиҳо ПСЖ, Челси ва Ситиро шикаст доданд. агар шумо чунин дастаҳоро шикастед, пас аниқ арзандаи финал ҳастед. мо пас аз финали лигаи чемпионҳои 2018 сахт роҳафтода шудем, аммо аз байн чанд сол гузашт. хурсандам, ки Ливерпул дар финал бозӣ мекунад. кӯшиш мекунем танҳо ғалаба ба даст орем, аммо то он вақт мо якчанд бозиҳои муҳими дигар дорем. дастаи мо хуб аст, вале Реал хело хатарнок мебошад. моро рақобати фаромӯшнашаванда интизор аст. тавре ки фаҳмидед, Клоп нисбати ин бозӣ хело принсипиалӣ рафтор мекунад, аммо барои Анчелоти ҳам он принсипиалӣ аст. хурсандам, ки дар финал зидди боз як рақиби пурқувват бозӣ мекунем. мо ба чунин бозиҳо одат кардаем. моро шоми хотирмони футболӣ интизор аст. барои ман финал бо Ливерпул мисли дерби аст, зеро ман сармураббии Эвертон будам. ман 2 сол дар Ливерпул зиндагӣ кардам ва бароям ин бозӣ махсус аст. муносибати ман бо Клоп хело хуб аст. Ливерпули имрӯзаро маҳз ӯ бунёд кард. дар давоми 5 соли охир ин даста ба қуллаҳои баландтарин расид. ӯ пурсабру тоқат буд ва тавонист ба мақсади худ бирасад. Тибо Куртуа оиди ин бозӣ чунин андеша дорад: Ливерпул ин мавсим хело хуб бозӣ мекунад. бозӣ хело мушкил хоҳад буд. ягона бартарии мо ин аст, ки мо дар чемпионати дохилӣ масъаларо ҳал кардаем ва метавонем то финали лигаи чемпионҳо истироҳат кунем. ана Ливерпул бошад, якчанд бозиҳои мушкилро паси сар мекунад ва онҳо хело муҳим мебошанд. кори онҳо дар финал мушкилтар хоҳад буд, аммо боварӣ дорам, ки онҳо хело хуб омода мешаванд. бо ҳамин таом дӯстон, ин буд ақидаи футболбозону сармураббии ҳардуи дастаҳо. шумо оиди финали лигаи чемпионҳо чӣ андеша доред? ба фикри шумо кадом даста ғолиб мешавад? ҳатман дар комментария нависед. бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.